салом алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳарони меҳрубон. Ҳамаи шуморо ман ба канал хушомадед мегӯям. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. Рӯза видеомон сар мешавад аз тарзи тайёр кардани торти мидови камхарҷ. Зиёди подписчикои ман хоҳиш карда буданд ки апаҷон ягона мо торти мидове нишон диҳем ки камхарҷ бошад. Ина апа ва хоҳаракон баҳри шумо торти мидови камхарҷ ки на ба мо асал лозим мешавад, на бигем ки маска лозим мешавад дар хамираш. Хеле ки ҳамаи мо медонем дар кремаш дар кор мешавад ҳатман маска, сӯшонка, баъд мо заварной крем тайёр мекунем. Кремаш дайманам қа чиз меравад, ҳавз дар расти навор шумо мебинед ин чизора. Дар хамираш духтаро меравад 8 дона тухм, 1 пиёла шакар, 1 пиёла рӯған. Ман дар бакал гирифта идем духтаро. Дар инҷа боша хеле ки шумо дидестед бакалои мо пур нестанд, барое ки 1 пиёла бояд бидодем. Барои ҳамин шумо ба пиёла чен кунед, шумода фаҳмотар мешавад. Мо 8 дона тухма мешканем, кам шакар андохта хел миксер мекунем ки хеле ки шумо дидестед пина пайдо мекунад. Баъдан камтари дигар миксер мекунем, рӯғаншам ҳамроҳ мекунем. баъд духтаро пешаи орда ҳамроҳ кардам мо дар рӯи плита 1 пиёла шакара мемонем ки чӣ шавад, хеле коричневе бишавад. хеле ки шумо дидестед дар рӯи плита мондем шакара ина бихел ранги кофе шуда. баъд 1 пиёла оба ҳамроҳ мекунем. мемонем ки 10 минути дигар буҷӯшада рӯи плита. духтаро ҳатман аз ҳамин рецепт истифода барем. боварӣ дорам ки шумодаям маҳқул мешавад, барое ки маям якум бор тайёр кардам ин рецепт дидем ки навай мада маҳқул шуда. боварӣ дорам ки дар шумо маҳқул мешавад. лекин чӣ хеле ки тайёр кардам манам хел тайёр кунед. шумо чӣ хеле ки мебинед манам хел сода када фаҳмо када ба шумо фаҳмондестам. умедворам ки аз ҳамин видеои ман шумо ҳамаи ҳамин чизҳое ки гуфтестам шумо хушрӯ фаҳмидестед. дар инҷа боша 1 қошуқи калон сода андохтем духтаро. хушрӯвак якҷоя мекунем. анами қатъи ин маҳсулоти мо тайёр шуда ки мо метавонем ки аз рӯи плита бигирем ира. ҳар ди маҳсулотомона ҳамроҳ мекунем, миксер мекунем. хушрӯвак якҷоя кардем. баъд орча ҳамроҳ мекунем. орчаам хеле ҳамроҳ кардем. ҳозир мебинем ки то кадом дараҷара сахтиву сустиш дар навор нишон медиҳад. хушрӯвак нигоҳ кунед, аз рӯи ҳамин тайёр кунед. боварӣ дорам ки шумодаям маҳқул мешавад. баъдан духтаро аз ҳамаи шумо зиёд миннатдорам барои дастгириҳо, барои лайк, комментария. ман хеле хурсандам ки шуморо дорам ва фикрҳои хуби худтона дар комментария менависед. ман хонда бениҳоят хурсанд мешавам барои дуоҳотон, барои гапҳои хубе ки мегӯед. бонувони азиз, модарон ва хоҳарон, имрӯз мехоҳам шуморо шинос созам бо яке аз ширкатҳои бонуфузи корейская косметика. дӯстони арҷманд, зиёде аз шумо ба ман савол медиҳанд ки апай тахмина зебогии пӯсти рӯи шумо дар чи аст, ё ин ки чӣ гуна шумо аз пӯсти рӯятон нигоҳубин мекунед. дӯстони арҷманд, гуфтан мехоҳам ки бисёр нақши муҳимро бозӣ мекунад ҳамон бренде ки шумо интихоб мекунед барои нигоҳубин кардани шакли рӯятон ва бисёр ҳам муҳим аст интихоб кардани дурусти уходовая косметика барои пӯсти рӯятон. ҳатто буд соле ки дар зиндагии ман тӯли 2-3 сол ман израилский косметика интихоб карда будам, аммо дар зиндагии ман
шахсан аз нигоҳи ман, аз диди ман, ҷои ҳамин израилскии косметикаро бароям корейские косметика гирифт. он бонувоне ки аллакай аз корейская косметика истифода бурдагӣ ҳастанд, медонанд ки ҳамаи ин суханҳои ман ҷо дорад ва корейская косметика имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон хеле хуб худаша муаррифӣ кардагӣ аст. ва ман боз медонед як нафаре ҳастам ки то худам санҷида набароям, ба шумо муаррифӣ намекунам, ба шумо маслиҳат намедиҳам ки аз ин чизҳо, аз ин маҳсулотҳо истифода баред. дӯстони арҷманд, бо дили пур гуфта метавонам ки корейская косметика бо номи Atomy яке аз косметикаҳои корейские косметикаҳои беҳтарин аст. истифода баред, бовар кунед, заре пушаймон намешавед. апа хоҳаракони азиз, ман яке аз истифодабарандагони косметикаи ширкати Atomy мебошам ва мада бениҳоят маъқулай. шумо даям тавсия метиҳем духтаро ҳатман истифода барен ва касоне ки мехоҳанд дар ширкати Atomy кор кунанд, регистратсия шаванд, оиди кор ягон чӣ фаҳмидан мехоҳем, дар номерои рӯи экран буда нависем. хоҳараки мо оиди кор, оиди маҳсулотҳои ширкати Atomy шуморо мефаҳмонанд ва нозукиҳои корам хушрӯ карда дар шумо мефаҳмонанд. ҳатман духтаро, касоне ки регистратсия шудагӣ нестен, хоҳараки мода муроҷиат кунед. хоҳараки мо хела духтари пешрафта ҳастанд, хела духтари хуб ҳастанд, метавонанд ки шумода кӯмак кунанд. дар ҷое чӣ хеле ки шумо дидестен духтаро, ами хамири мо аллакай тайёр шид. сустиву сахтиша шумо дар видео дидестен. метавонем ки ҳам хел тайёр кунен. баъдан шумо метавонем ки дар рӯи лист бигирен, пушти листа ё ин ки ранги ман борӯям хел коғазе ки бисквит мепазам, чӣ мепазам, дар рӯи ҳамин метавонем тайёр кунем. ма дар ҳамин коғаз хушрӯватӣ накардам, баъд дар лист монда пухта гирифтам. чӣ хеле ки шумо дидем, ма дар ҳамин сковородкаи форма мондум. шумо агар қолаб дошта бошед, қолаби тортпазӣ, метавонем ки ба ҳамон пай кунем. ман хай ба ҳамон даҳани сковородка кардам. хайнам хел хушрӯват кунак мекунем духтаро. фикр мекунам ягон кори мушкилӣ надорад. чӣ хеле ки мисол пухтан дар кора ма дар навор нишон додистам. фикр мекунам ки ягон чизи нофаҳмош мондагӣ нестад. чӣ хеле ки шумо аҳамият дода бошед, беҳад сода карда ман мефаҳмонам. дар инҷа 1 пиёла шакар, 1 пиёла ордай мо заварнои крем тайёр мекунем. дар оҷа бошад шири мо ҷӯшидестай, 1/2 литр ширай духтаро. шира меҷӯшонем. дар инҷа хел тайёр мекунем. 1 пиёла орд, 1 пиёла шакар, камтарак оба ҳамроҳ мекунем. инам хеле бояд шавада. баъд амира мегирем дар даруни шире ки пухтестай якҷоя карда тез-тез мековем ки начаспад. агуш азбаски орд дорад мечаспад. тез-тез мековем. вақте андохтанша манам тонистам камера карда, чунки дар як дастам телефон, дар як дастам чӣ наметонистам ки камера кунам. дар инҷа бошад мо крем тайёр кардастем. хай дар инҷа ма дорам 500 грамма чӣ дорам, шедрай лета дорам. ман ними ҳамора гирифтагиам. ними ҳамора гирифтам, значит 250 грамм мешавад. хушрӯвак миксер мезанем. баъдан сӯбшонка ҳамроҳ мекунем. шумо метавонед ки 1 дона сӯбшонка, ани майдаҳояко, 1 дона шедрай лета амхе ҳамроҳ кунем мешавад. ё ки ба ҷои сӯбшонка метавонем ки варенка ҳамроҳ кунем. хушрӯвак миксер мекунем. баъд сӯбшонка ҳамроҳ мекунем. баъд духтаро дар якта комментариям хонда будам ки ин қадар шумо сода карда мефаҳмонед. фикр мекунем ки занҳои мо беҳунаранд, намефаҳманд. ин қадар як дафъа чанд бор такрор мекунем. ин қадаранд ки кӯдакҳо бори мисол худи ки дар як кӯдак ёд додед ки ам хеле мефаҳмонем.
فکر میکنم که او کسی که یعنی کمتر مرکزی بود سخت رسیدگی نمیدونم. نیکی ما خیلی فکر نمیکنم، خیلی مقصدم ندارم. ما خودم یخی وقت حالتهای میشه که چی تماشا میکنم، پس تماشا میکنم نمیفهمم بسیاری همی چیزایی که میگم من نمیفهمم. دخترها дайча гуфта гузаром субишокаву шедрали таяҷоя кардем ба вай заварнои кремон буд ки мо дабдем хина кишида истода буд ҳамроҳ кардем. як донаи дига ванилин ҳамроҳ мекунем, кремно тайёр мешавад. дар ҳамҷо хостум ки гуфта гузаром ай мавзӯъ камтар берун рафтам. баъдан барои ҳамин касе ки ҳамин камтар як наиста буд гуфтанием ки ман худмам яхе вақт тамошо мекунам, фазои дигар блогерро тамошо мекунам. меша ҳолатое ки намедонам ай рӯи лаҳҷа боша, намедонам ай рӯи чӣ боша, ман яхе вақт намефаҳмам, нофаҳмо мешава яхел ҷош. барои ҳамин ман намехоҳам ки як каси дигае ки мисол видеои маро тамошо мекунад ҳамин чизо нофаҳмо бошаша. барои ҳамин ман медонам ки занҳои мо ҳунарҳои зиёд доранд. худмам ҳамин қай ки мисол ҳунар дорум, ина пухтупаз мекунам, чӣ мекунам, сиравно бо ҳолатое мешава ки ман аз ютуб нигоҳ карда як хел вақт рецепт аз ютуб мегирам. барои ҳамин намехоҳам ки ранги маборе ки чӣ хел ки ман нафаҳмидам нофаҳмо боша барои дигарро. барои ҳамин ман чандборо мефаҳмонам ҳамин тарзи ҳамин пухтупаз ма бигем-да. лекин хай ҳастанд бо занҳое ки раҳмат мегӯянд ки ин қадар сода карда мефаҳмонӣ, мо ҳамаша фаҳмидем ай рӯи пухтупазои шумо мо хеле пухтупаз ёд гирифтем. хай хеле комментарияҳорам ҳастай. раҳмати калон барои шахсое ки ҳурмат мекунанд, қадр мекунанд ҳунарҳои моро. чӣ хеле ки шумо медонед ютуб мода пул намета, ягон чӣ намета, фақат барои ҳамин ки занҳои мо ячи мо омӯзанд, савоб шавад, мо барои ҳамин корҳоро мекунем. дар ин коса духтаро чие сгӯшонкара камтар об ҳамроҳ оби ҷӯшомадагӣ ҳамроҳ кардагим. баъд инам хеле таққаватош ма дар ҳамин ҳамаи медовиём як хело қандов мекунам, қандовам кунен мешава. ман хай ҳамин сгӯшонкаро мегирам, оби ҷӯшомадагӣ ҳамроҳ мекунам, хеле мемолам, сочни мешава. хай шумо агар хостед мисли ман тайёр кунед, боварӣ дорам ки маъқул мешавад. дар ҷое чӣ хеле ки шумо дидед мо ҳамаша крем кардем, ҳар як қабати оя ман нишон надодам, 2 қабатша нишон додам ки барои шумо фаҳмо шавад. инам хеле хай кремша кардем, мағзоша дар рувош бигем ки молидем. баъдан камтарак сгӯшонка дар какао андохтам, болоша камтаракам хеле узор додам. метавонед ки шумо накунед ҳамин сгӯшонкара қатъи какао якҷоя карда дар болош накунед. хай омадам хеле ки маъқул шуд, ман кардам духтаро. ина бо хай дар ҷое чӣ хеле ки шумо дидед мо баридем торт мона нигаҳ кунед чӣ қадар қаватош хушрӯ шудагиан, ин уже питатсия кардагиан. ман шабона торта тайёр кардам, бегаҳӣ бигем. и баъд саҳарие ки кӯдакам дарс мерафтанд, ман тез буридам, завтрак тайёр кардам дар фарзандам. баъданам хеле тортам буридам. духтарам хай 2 соат мактаб бурдак. и дар ҳамин хона хӯрдам. фарзандо ҳама каса. фарзандо дар бениҳоят маъқул шид, худам даям маъқул шид. духтаро метавонем ки тайёр кунем, пушаймон намешавем. дар ҷо боша ман барои худман кофе тайёр кардам ки баъди фарзандоя роӣ кардан ман завтрак кардам. иҷода боша хай рулет буд. и дигари рӯзша ки иҷода рулета ман қатъи чойи сиёҳ хӯрда истам, чойи ҷӯш қатъи ин чӣ хеле ки мебинед шумо, як чойи талх дам кардам, чойи ҷӯшак қатъи. и саҳари дигариша ки ман завтрак кардам. баъдан аз хонаи ҳамсоя ручка овардам, инам хеле
ҳамсояҳои бениҳоят хуб дорам. худованд нигаҳбоншон бошад. ами булочкаҳоро бигем ки ҳамсоя овардам. бениҳоят булочкаи бамазза буд. нигоҳ кунед чӣ хел намудшам хушрӯ. дӯстони азизу меҳрубони ман, дар ҷа видеои мо оҳиста оҳиста ба охир мерасад. хайр то навбарои оянда. худованд нигаҳбони ҳамаи мо бошад. хайр.